ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз, умедворам ки созаси хуб ҳастед. Худоро шукр, мо ҳам созем нағзем. Ман имрӯз субҳона тайёр кардастам. Рости гап чанд сол шуд, ёд надорам. ана ҳамин тарҳавло, мо тарҳавло мегем, намедонам дига одамо чӣ меган. Иҷада шакара қатъи чи оби ҷӯшомадаги ана михал якҷоя кардем, баъд шакар об мешавад, хеле сироп мешавад, хай орд, иҷа роған. Роғани мо чия? Роғани зиғер. Роғани зиғера ози мо бисмиллоҳи раҳмони раҳим орда медозем. Хай ма бисёр намекунам, камтар мекунам. Баъд ана михай гарда сирх мекунем, орда сирх мекунем. Вақте ки сирх шидак, ана ҳамин сиропи тайёр кардагимуна, чи даи гарди сирх шидагӣ медозем. Хай бо насиб иншалло давомша нишон медиҳем. Мо аяй саҳар мехезем, ана михе стиралкаму кор мекуна. И бачаи майдаким Умарҷон, бачаи майдаким вақти намоз мехеза ва ёша маҷбур ведор мекунем, и вақти намоз мехеза. имрӯз выходноя кӯдако дар мактаб нестанд. Ман як даст қати навор кардестам, як даст қати куфтестам, камтар неудобния. ина дӯстони азиз, вақте ки гард сирх мешавад, вақте ки гард сирх шуд, мо ҳамон сиропмона, ина сиропа дар ҳамин гарди сирхкардагӣ медозем. баъд ана мехе меҷӯшад. вобинед ки тез кофта меисте, ки ано қиртак нашавад. аловша паст мекунем ва ҳамихе ҷӯшида меиста. ина дӯстони азиз, тарҳавлои ма тайёр шуд. ана мехе мешавад. нона мешкани, тар мекунӣ, мехӯрӣ. И чӣ қадр ширинай. Ба бояд чизи дига бигӯм, агар ки ширинии тут дошта боше, ширинии тутам медозе, и бо чанд тарафа дору мешавад. баъд ба маза мешавад, ки ба хӯрданиш сер намекунӣ. дина дар духовка нон кардам. анаи принси ма гуфтеста, ки ман нони духовкагӣ намехӯрам, батон мехӯрам, гуфта шиштаст. қатъи кӯдако ҳар як қадами ира нозу нази иёра бардошт карда. хоҳарам ай зардолу варенӣ кардагӣ буд. варениёш хушрӯ роша бигӯм нахӯрдам. як банкаш тамом шуда, ҳоли нахӯрдам. намедонам чӣ ба ки дар иҷа хӯрданат намефурад. агар ози дар Тоҷикистон бошем ҳама мехӯрем. дар иҷа намедонам ай ҳисоби бода ҳавоша чӣ хеле ки иштиё нест. ана ака мо қатъи Умарҷон ҳозир чой мехӯрем. қатъи Умарчик. и хонаи модар, кадоме ки гушна шид, меоя мешина ягон чӣ мехӯра. хича чизе фора. бачаи дуюмгим принсессаи май ховуш хеста. меём бурам да ҳами духтари хушрӯ охи.
дар хонаи мо инам духтарам ҳозир чой намехӯра. Оли месо соат 9-10 мешава. Баъд мехеза завтрак мекуна ягон чихча фора. Бачаи дуюмгим қатъи одамо намешина намехӯра. Ка яке хича чизе фора ҳамон мехеза мепаза мехӯра. Бачаи калоним хай мешина қатъимон мехӯра. Анам хеле дӯстони азиз, мо бисёри вақт саҳарро завтрак намекунем. Мо не фарзандом саҳарро мераванд мактаб, дар мактаб завтрак мекунанд. имрӯз ҳама каса хонада насиб иншаллоҳ ҳозир завтрак мекунем. хай ба мо иштиёи таом касони хурдест аст, ба шумо низ ҳамчунин. дӯстони азиз, иҷа чӣ карданем? Творожни запеканка. иҷа творогай. Да 500 грамм творог бояд ки 4 қошиқ шакар, 4 қошиқ манна каша, 4 қошиқ сметана, 2 дона тухм бояд дӯзи. Инима 750 грамм барои ма бо 1 қошиқи дига зиёд дохтагим. Инима бисётарака. Ана ҳозир ҳама ира чи ана и блендер қати чӣ мекунам? Ам блендер қати мезанам, ҳамаш ихали мешава. Наметонам чӣ бугум ва точки чӣ мешава. ха ҳамаша я ҷоя омехта мекунем. ما در دورت بگردم که شبها ناله کردم نخفتی در برام بودی که ما آسوده گردم به سر سایه بمانی کمی کن شادمانی ما در دردت به جونم پای ما دادی جوانی. اینا دوستان عزیز انا میخوام و روسی однородный масса. و точки نمیتونم چی خالی میشود точки همشه یه جویا аралаш میکنیم انا میخالی میشود. ایمان کش دوره باید که یک چند مینوت بیسته یک 20-25 مینوت باید بیسته ایره خیمه مونه میسته. انا این فرما ما چی کردم سلیویچنی масло شکیدم چی باز با این масаи тайёр кардагим на дар ин форма медозем, баъд дар духовка мемонем насиб куна бо нишон медим баъди пухтанаш. Кардагим дар наворум ҳастам хеле творожни запеканка хай бо хостум ки бояд бургаш мода нишон дим. На дӯстони азиз, запеканкаи ма пухта. Гудакура тоқат шунада иҷара канда хурда. Якин ба маза ҳар хел одам творога нағза мебина, чизи творогдор намехӯра. мо ҳамамон творога нағз мебинем, чизи творогдор мекунем. ба и творог аслан худаш чизи хуба саломати одамда чиқа фоида дорад. чанқа метоне ҳамқа творог бихӯре. твороги ма обед пухтаги буд ози бегаҳ шуда накубгем творог мегум ку запеканкаи ма обедида пухтаги будумша ака хунук шид. ана болош хурустияши дурунаш молоим нам хали бамаза. ном хали дӯстони азиз, ҳазор раҳмати худо ки то ахири навор бо мо будед. то наворҳои оянда дар паноҳи худо бошем.